давоми хониши романи одамони ҷовид. боби 18. табиби афғонӣ. пагоҳии барвақт холбута май хӯрд. ба вай мусалласи 7сола ёфта омада буданд, ки як қадаҳаш ҳар касро масти аласт мекард. як хумча мусаллас қариб ба охир расида бошад ҳам холбута маст намешуд. вай аз таомҳои гуногуне ки нисфи шаб ин тараф барояш давутоз карда мепухтанд бо нозу нӯз мехӯрд. шикамсер чӣ парвои шикамгурусна дорад? ятимҳои бевазани аз тири босмачӣ кушташуда, ки тамоман бесару сомон монда буданд, кӣ медонад ду рӯз боз чӣ мехӯрданд? 3 дона нони боқилагии хомро босмачиён рабуда буданд. дар назди холбута бошад, қариб дар болои тамоми суфа таомҳои гуногун гузошта буданд. дар як табақ самусаи варақини ба рӯяш шакар пошида, дар табақи дигар манту буд, ки ҳаври он баромада меистод. вай ба ин табақҳо танҳо якборӣ даст дароз кард. ҷилди самбуса сахт шудаасту манту бошад кампиёз гуфта айб мемонд. вай фақат сихкабоб ва тануркабоби гӯшти бара мехӯрд. ба сабаби зуккахӯрии холбута меҳнаткашони деҳаи кучкина ва қишлоқи муҷун пеш аз саркардаи босмачиён шудани ӯ хонавайрон шуда ва аз ҷонашон сер шуда буданд. вай шабу ними шаб бо 2-3 нафар шифтравҳояш ба хонаи деҳқонони қишлоқ зер карда медаромад ва чизу чораҳои ононро бардошта мерафту ба ҳузур ҳазм мекард. ҳама медонистанд, ки дӯст холбута аст, аммо касе ҳад надошт, ки ба вай лому мим гӯяд, чунки ӯ ба қавли деҳқонони қишлоқи муҷун дузди бообрӯ, дузди оқсақолшинос буд. ёфтаи ӯро оқсақол ва аминҳои қишлоқ дузро роҳзан зад бар ин метафтонданд. фарз кунем, ки хонаи деҳқонеро дузд зад, вай рафта ба оқсақол арз мекунад. оқсақол ҳамаи анҷом ва ашёи дузд бурдаро як ба як ба рӯйхат мегирад ва шаб ки шуд омада ба назди холбута рӯйхати анҷомҳоро мепартояд. кани ҳаққи моро ҷудо кунед. ба ҳамин тариқ онҳо моли дуздиро бо ҳам медиданду ба лаб кулух молида гаштан мегирифтанд. аммо ба ҷои холбута ягон камбағалеро оварда ба дуздӣ айбдор мекарданду ҳабс карда монда аз вай ҳам ришваю пора гирифта озод менамуданд. холбута то революсия ҳамин хел карда дег меҷӯшонд ва зуккахӯрӣ мекард. баъд аз революсия ҳам вай ҳамин касбу корашро давом дод, аммо ӯ медонист, ки акнун бо ин касб дур рафта наметавонад. ба ҷои оқсақолҳои пештара чӯпонҳо, камбағалони қишлоқ гузашта истодаанд. онҳо моли дуздиро қабул намекунанд. бинобар он ӯ йигитҳои босмачиёни торуморшудаи турақозӣ ва абдулқодирхонро ҷамъ карда худро сардори лашкари ислом эълон кард. як хумча мусаллас гӯё дарди сари холбутаро андаке монанда буд. вай туморҳои ба гулӯяш овехташударо канда ба об ҳаво дод. андак бошад ҳам ин зормондаҳо дарди сарро монанда натавонистанд, гуфт вай худ ба худ. аз ҳамааш боз ҳамин мусаллас беҳтар, давои ҳамаи дардҳо. чашмони калони вай аз таъсири мастӣ андаке хурд шуда буданд. ҳама хурсанд буданд, ки сардорашон сиҳат шуд. аммо дар байни инҳо фақат Али Даҳбошӣ ниҳоят дар ташвишу изтироб буд. аз хизматгори бой Ашур, ки барои табиб рафта буд, дараке набуд. ӯ дина бегоҳӣ гашта омаданаш лозим буд. Али тамоми шаб хобҳои парешон дид. ҳамин замон медид, ки аз ақиби вай аскарони сурх пеш карда меоянд. ҳамин замон медид, ки Ашур бо гардани буридашудаи овезон ба тарафи вай меояд. Али пагоҳӣ вақте ки холбута ҳанӯз хоб буд, аз ҷояш хеста
ба лаби ҳавз омад ва дид ки бой таҳорат карда истодааст. ӯ аз теппаи сари холбута нукнуки по қадам монда гузашта ба сари бой омада ба гӯшаш пичироз зад. ба Ашуратон ягон гап шуд мегӯям, то ҳамин вақт даракаш не? аслу хавотир нашавед, омада мемонад даҳбошӣ. охир худи шумо чӣ хел одам, гуфт Алӣ бо тоқати тоқшуда. ман заҳру зуқум хӯрда истодааму шумо бошед хавотир нашав мегӯед. шаб ин ҷониб аз гулӯям нохун бар ин хӯрок намегузарад. охир вай рафта болшевикҳоро ба сари мо кашола карда биёяд чӣ? шумо даҳбошӣ, гуфт бой пояшро ба даруни ҳавз халонида истода, худатонро бекор азоб медиҳед. дили ман пур. Ашур ин хел корро ҳеҷ вақт накардаасту акнун ҳам намекунад. худатон медонед аз Уротепа ҳозир паша ҳам берун баромадан наметавонад. як одами капа калонро дар рӯзи равшан аз он ҷо баровардан осон ми? охир поида истода фурсат ёфтан дар кор. омада мемонад. боз мегӯям ки мутлақо хавотир нашавед. аммо Алӣ бо ин гапҳо қаноат намекард. дили вай ниҳоят хиҷил буд. ӯ аз ҳамин сабаб ҳам метарсид ки дар бораи табибро овардан розигии холбутаро нагирифтааст. ягон фалокат шуда монад, бек аз вай хафа мешавад ва мумкин аст ки ин кор то ба шамшеркашӣ рафта расад, ё ин ки холбута бе ҳеҷ гап тапончаро шарти аз ғилоф кашида ӯро паронда монад. ягон кору ҳолеро сар карда монад, аз ман хафа нашавед бой, гуфт Алӣ. дили ман ба ҳамин хизматгоратон аз аввал ҳам об нахӯрда буд. ба назарам чашму рӯяш беҷо барин. вай ҳеҷ корро сар намекунад, гуфт бой. албатта омада мемонад. ман ба шумо гӯям, вай 17 сол боз нону намак хӯрдааст. дар ҳамин вақт дар болои курпаҳои қабат ба қабати шоҳӣ ва атлас ба паҳлӯи дигар гашта ҳамёза кашидани холбута гапи бойро бурид. ҳарду рост истода дастҳояшонро пеш гирифтанд. холбута чашм кушод. ҳа, тинҷимӣ? тинҷӣ бек, аз шумо пурсем, дарди сарашон мондми? сар дард карда истодааст. хобам андак бурдагӣ будааст. сабил сингоз зада боз бедор кард. мусаллас ёфтетон? ёфтем ҷаноби бек, бой таъзим кард. мусалласи 7-сола ёфтем. дарди саратонро акнун ҳамин албатта мемононад. баъд аз ҳамин гапҳо ба назди холбута таомҳои тайёршудагиро оварда монданд. бой май рехта медод. Алӣ бошад аз ғуломгардиш ва аз дари кӯча ин тараф намеомад. дилу ҷигари вайро гӯё ки занборҳо талаю толон карда мехӯрданд. вай роҳ мегашт ва зуд зуд чилимро то қириндии сархонааш мекашид. чоштгоҳ шуда буд ки аз берун овози хар ҳайкунӣ шунида шуд. Алӣ давида ба кӯча баромада дид ки Ашур як мӯйсафедро ба хар савор карда омада истодааст. давида ба дарун даромада фарёд кард. бой, Ашур табибро овард. ана ман нагуфтам ки ташвиш накашед, хавотир нашавед. чӣ хел табиб? холбута ҳайрон шуда ба ҳардуи онҳо нигоҳ кард. ҷаноби бек, аз гуноҳи ҳардуи мо мегузаред, гуфт бой илтиҷо карда истода. мо бе иҷозати шумо аз Уротепа як табиби афғонӣ овардем. табиби афғонӣ кӣ рафта буд? хизматгори бой Ашур. дар ҳамин вақт аз нуқтаи хар дошта Ашур табиби харсаворро рост ба ҳавлӣ даровард. ташвиш накашед, дар ҳамин ҷо мефароед, мегуфт вай ба табиб. табиб бисмиллоҳ бисмиллоҳ гӯён аз хар фаромаданӣ шуд. бой ва Алӣ рафта аз бағалаш гирифта фароварданд. табиб ҷомаи ниҳоят дарози абраастарӣ аз замин як ангушт баланди худашро дуруст карда ба тарафи суфаи холбута нишаста қадам монд. холбута ба ҳурмати табиб аз ҷояш хеста ба лаби суфа омада вохӯрӣ кард. онҳо ҳолу аҳволпурсӣ карданд.
аз боло гузаред тақсир, гуфт холбута ба табиб. табиб таклифи холбутаро рад кард. ҷаноб, маро бубахш, гуфт вай бо лаҳҷаи афғонӣ. ба ман офтоба биёранд, таҳорат карда намози чошт бихонам ва баъд ба дардат даво мекунам. Сари ту дард мекунад? ҳа, сари ҷаноби бек дард мекунад, гуфт мулоёна карда бой. аввал намоз мехонед? ҳа, аввал намоз мехонам. бой дар тоз рафта ба офтоба аз ҳавз об пур карда ба дасти табиб дод ва худаш барои ҷойнамозбиёрӣ ба ҳавлии дарун рафт. табиб ҷомаи худро кашида ба дасти Алӣ дод ва ба холбута нигоҳ кард. ту бо ҳаловат нишин, соҳиб. ман ҳозир намозро хонда мешавам ва баъд ба наздат меоям, гуфт ӯ. холбута ба ҷояш гузашта нишаст. табиб офтобаро гирифта ба пушти девор гузашта, аз ҳамон ҷо якбора рӯяшро пок карда баромад. аз хурҷин бо дасти худ ҷойнамозчаи хурде гирифта, лаби ҳавзро рӯбонда, онро андохт ва ба намозхонӣ машғул шуд. холбута афту башараи табибро аз назар мегузаронид. вай як одами сабукҷусаи харобак, гандумгун ва ришдарозе буд. риши сабсафеди вай қариб ба болои миёнбандаш мерасид. аз ин афғон бисёр гапҳоро фаҳмида гирифтан дар кор, гуфт холбута дар дилаш. аз афғонистон кай омада бошад? дастурхонро зуд ғундошта, хӯрокҳои нав ба нав, меваҳои гуногун оварданд. табиб ҳам намозро тамом карда омада, бори дигар аз холбута ҳолу аҳволпурсӣ карда, ба ҷое ки нишон дода буданд гузашта нишаст. сарат кай боз дард мекунад? 3 шабу 3 рӯз ин тараф, гуфт холбута шикоятомезона. кани дастатро деҳ. холбута даст дароз кард. табиб набзи вайро хеле вақт дошта истода ва ба пешонааш кафи дасташро гузошта пурсид. сулфа ҳам мекунӣ? Не тақсир, сулфа надорам. савора роҳи дур нагаштӣ? роҳи дурро ки мегӯед тақсир, гуфт холбута, мо савора мегардему халос. пагоҳӣ дар андарақу бегоҳӣ дар оҳучӣ. шаб ки шуд боз дар қишлоқи дигар. дарди сарат аз ҳамин аст. табиб аз пешонаи холбута даст гирифт. ман ҳозир ба ту доруе медиҳам ки дарди сарат ҳамин замон мемонад ва халос мешавӣ, гуфт. фармуд ки хурҷинро ба пеши вай оваранд. ӯ аз хурҷин халтаи хурдеро ки аз карбоси малла духта шуда буд баровард ва пуф карда даҳони онро кушода, як коғази печондашударо баровард. коғазро нӯшонд. дар зери он коғази дигаре ҳам буд. ба ҳамин тариқ 5-6 қабат коғазро кушода, аз он 2 дона ҳапи сафедро ки ба тугмаи майдаи ғафс монанд буд, гирифт. ин ҳаб дар намуд аз гаҷи сафед сохта шудагӣ бар ин буд. табиб онро ба рӯи каф монда, пичи рост зада, кимчиҳо хонд ва ба дасти холбута дод. инро бигир ва бо оби ҷӯшида хӯр. андак ором шав, дуруст мешавӣ. лекин доруро бо ихлос хӯр, зеро ки масалан ихлосу халос аст. хуб шудааст тақсир, гуфт холбута, аз дасти табиб ҳабро гирифт ва аз дилаш гузаронид. бар падари табиби афғонияш ҳам лаънат. ин ҳам табибҳои дина омадагӣ бар ин ихлосу халос мегӯяд. бемаънӣ будани доруяшро медонад. дар як пиёла бой оби ҷӯш оварда ба пеши холбута монд. холбута доруро ба даҳан ондохта, бо як қулт об фурӯ бурду аз табиб пурсид. тақсир, пурсидан айб надорад, гуфтанд. номашон чист ва аз афғонистон кай ба ин тарафҳо омаданд? дар дилаш чанд борҳо такрор карда гуфта буд. исми маро мепурсӣ? исми ман Асадуллои Кобулӣ аст, гуфт табиб. вай риши барфбарини худро қабза кард ва дандонҳои сафеди ӯ намудор шуданд. ба ҳамин қадар мӯйсафед буданаш нигоҳ накарда, тамоми дандонҳояш ҷобаҷо буданд. ман аз Кобул 11 сол пеш омада будам.
аҷаб ки табиб даҳонашро калон кушода гап зада наметавонист. чакакаш гирифтагӣ бар ин буд ки ин оҳанги гапи вайро андак нимғурма мекард. ӯ даҳонашро нимкушо карда як карч харбузаи шакарпораро хӯрда истода ба гапаш давом дод. маро ҷаноби амир Олимхон аз давлати Афғония дархост карда ба Бухорои Шариф оварда буданд, ки ба саломатии худи он кас нигоҳбинӣ мекардам. вай оҳе кашид. аз шарри кофирон он кас тарки тоҷу тахт карда ба Афғонистон гузашта рафтанд. ман ки дар вақте аз Бухорои Шариф рафтани ҷаноби амир Олимхон дар мамлакати ғиҷдувон будам, бо он кас ҳамроҳӣ карда натавониста мондам. чунин хаёл дорам ки як сол шаҳрҳои Туркистонро бинам ва баъд баромада ба Афғонистон равам. 10 рӯз пеш ба Хуҷанд омада будам. аз он ҷо дардмандон ба илтиҷо ва зорӣ маро ба шаҳри Нов, аз он ҷо ба Уротеба оварданд. рӯзи гузашта мулло Ашур рафта воқеаи дарди сари ҷанобатонро гуфта, аз ҳамон ҷо бо дуздиву гургӣ тамоми шаб аз бероҳаҳо гашта имрӯз ба ин ҷо омадам. Асадуллои Кобулӣ сухани худро тамом карда боз оҳе кашид. кай ин Туркистони бечора аз дасти кофирҳо халос мешуда бошад. худо хоҳад акнун Туркистон ба дасти мусулмонон мегузарад, гуфт Холбута. май ба вай хеле таъсир карда ранги сиёҳашро ба кабуд мубаддал мекард. ӯ дам ба дам арақи рӯяшро пок карда меистод. кофирҳоро ҳозир аз ҳар тараф миёнагир кардем. иншоаллоҳ дар рӯзҳои наздик инҳоро аз дами теғ як як мегузаронем ва сонӣ амон амон шуда мемонад. худо ёр пайғамбар мададгор шавад, гуфт табиб. боз оҳе кашида ва чашм ба дастурхон духт. худо бино аст, вай ба бандагонаш раҳм мекунад. дар ҳамин вақт як шахси яктаки суфи сафеди пешкушо ба поёни суфа омада ба гӯши Холбута оҳиста чизе гуфт ки табиб аз ин хавф бурдагӣ бар ин шуда ба ташвиш афтод ва саросима шуда монд. Холбута аз ин хавотиршавии беҷои табиб пай бурда хотири ӯро ҷамъ карданӣ шуд. аз пеши амири Мастчоҳ Саид Аҳмадхоҷа эшон чопор омадааст. мехоҳад ки ба дарун дарояд, гуфт. ӯ ва ба шахси хабароварда рӯй гардонд. гӯй дарояд. аз дари кӯча як ҷавони тануманди тақрибан 30-32 солае ки дар тан ҷомаи нави тарикаи раҳраҳа, дар пой мӯзаи хироми зард, дар сар телпаки духобаи сиёҳ дошт, даромад. аз қоқии рӯй, тангии чашмҳо ва оҷингҳое ки аз думи чашмонаш ба тарафи гӯш кашида шудаанд ва аз камришии вай фаҳмидан мумкин буд ки ӯ аз қирғизҳост. вай омада дар поёни суфа истода ба Холбута диққат шуда таъзим ва даст дода вохӯрӣ карду дастони вайро ба чашмонаш молида боадабона ба лаби суфа дузону зада нишаст. дар Мастчоҳ чӣ гапҳои нав ҳаст? гуфт Холбута ба забони узбекӣ. худоя шукр ҳама саломат, ҷавоб дод вай ва аз бағалаш коғазеро ки кулула карда печонда ба ресмони сафеди бурик баста шуда буд бароварда бусид ва ба Холбута дароз кард. Холбута онро гирифта ба чашмонаш молида ба дасти Алӣ дод. кани хонед чӣ? мир чӣ мефармоянд? ба чашм. Алӣ онро ба чашм молида кушода ва забонаш гирифта гирифта ҳиҷа кард. баъд аз дуои саломи билониҳоя ва паёми муштоқона аз ҷониби мири Мастчоҳ, Саид Аҳмадхоҷа ба сардори лашкари ислом ҷаноби Холбутабек расида маълум бод ки мо дар пойтахти худ Оббурдон ҳама сиҳат ва саломат ҳастем. саломатии шумо ва ҳамаи лашкари исломи мамлакати Уротепаро аз даргоҳи худованд дар ҳар сари намоз талаб карда истодаем. илоҳӣ саломат бошед. баъдаву махфӣ
мабуд ки ба хати фиристодаамон аз ҷаноби амир олимхон ҳоло ҷавоб наомадааст. мо чунин маслиҳат медодем ки боз ягон ҳафтаи дигар таваққуф кунед, то ки мо ҳам дар мавриди даркорӣ ба шумо лашкар фиристода ёрӣ диҳем ва тирҳоро фиристонем. то он вақт аз ҷаноби олӣ ҳам хабаре омада мемонад. агар ин маслиҳати мо мақбулашон шавад, бо қосид як парча хат навишта фиристоданро дареғ надоред. боқӣ чӣ гӯем? ассалому алайкум. давлатхоҳи шумо аҳмадхоҷа эшон. ту дарав хезу ҷавоб навис, гуфт холбута ба алӣ. навис ки мо то омадани ҷавоби хат поида меистем. навис ки хат омадан ҳамоно ба мо хабар диҳанд, нависанд ки ба мо чиҳо медиҳанд. аз номи ман навис, алӣ. алӣ ишорати маъқулро дода хеста ба меҳмонхона даромада рафт. холбута одами хат овардагиро бо табиб шиносоӣ карданӣ шуд. ин кас табиби афғонӣ ҳастанд ки то соли гузашта ба дарбори амири бухоро амир олимхон табибӣ карданд. ба ӯ ротиба омада буданд. мо ин ҷо оварондем. агар ҷаноб қабул кунанд, мо дар ҳамин ҷо нигоҳ дошта мемонем. холбута суханашро ба забони тоҷикӣ тарҷима кард. агар насиб бошад, чандин вақт ба даргоҳи ту ҳам хизмат карда, ризқи худо додаро чида мехӯрам, гуфт дар ҷавоб табиб. ин ҷавоб димоғи холбутаро ниҳоят чоқ карда буд. вай акнун ҳис кард ки дарди сараш мондааст. бисёр нағз мешуд, бисёр соз мешуд, гуфт ӯ. алӣ хатро тайёр карда бароварда дод. хатоваранда хатро ба бағал андохта ба холбута таъзиме карда аз ҷояш хест. ба ман иҷозат диҳед бек. охир имшаб ин ҷо монед ва дам гирифта равед мешавад кӯ? не ҷаноби бек, мир барвақттар биё гуфта буданд. хайр, ба мир салом ва пайғоми моро расонед. бо чашм. бек аз ҷояш хеста нишаст. алӣ, бой ва ду нафар босмачии дигар ки дар атрофи дастурхон давр зада нишаста буданд, ӯро то ба кӯча гусел карданд. ҳамин ки алӣ қосидро гусел карда омад, холбута аз вай пурсид: шумо даҳбошӣ ба халқ хитобнома тайёр кардед? ҳа ҷаноби бек, шаб навишта монда будам ва шумо ки дарди сар будед, хонда надодам. барорам? бароред, хонед, ин кас ҳам шунаванд. алӣ ба хона даромада коғазеро бароварда кушод. хат бо қалами қамишӣ бо сиёҳии сиёҳ навишта шуда буд. вай ба хондани он шурӯъ кард. мо ки сардори лашкари исломият холбутабеки ғозӣ ҳастем, ба ҳамаи аҳли ислом муроҷиат карда мегӯем ки ба фитнаи болшевикҳо ва шӯро гӯш накунед. онҳо дини исломро барбод дода истоданд. онро хор кардаанд. мо барои нигоҳ доштани дини ислом ба дастаамон аслиҳа гирифта ба ғазо баромадаем. ҳар як аҳли ислом ки дӯстдори дини ислом аст, ба мо ёрмандӣ намояд ва фарзандони баҳодури худро ба мо ҳамроҳ кунанд, то ки мо ба ғазот рафта ҷанг кунем. мурем, шаҳид мешавем ва кушем, ғозӣ мешавем. ҳар кас ки ба болшевикҳо ёрӣ диҳад, худаш кофиру занаш талоқ аст. мо ба онҳо чӣ тавре ки ба болшевик Фозилов ва ба муртадони дигар ҷазо дода будем, ҳамин хел ҷазо медиҳем. лашкари мо бо ёрии худо қувват гирифта истодааст. мо дар мавзеи қашқа бо кофирон ҷанг карда 2 сандуқ тир ва милтиқҳои бисёр ғанимат гирифтем. ҳозир 3 адад пулемёт дорем. шумораи йигитҳои мо аз 2000 мегузарад. мақсади асосии мо кофиронро хоку туроб карда дар хоки қаламрави Туркистон як давлати исломия ба вуҷуд овардан мебошад. ба ин кори саркардаи мо ҳар як аҳли ислом бо ҷону дил, бо молу ашё, бо хурду хӯрокворӣ ёрӣ дода қарзи мусулмонии худро аз гардан соқит карданашон ҳам фарз ва ҳам суннат аст. сардори лашкари ислом Холбутабек.
ҷудо нағз, гуфт холбута, аз ин бисёр навишта ба қишлоқҳо паҳн кунед, дуруст? Вай ба табиб муроҷиат кард. бисёр зебо навишта шудааст, гуфт табиб таъзим карда. даҳбошӣ қалами буро доштааст. Ин кас бебаҳо, гуфт холбута. ҳамаи амру фармонҳои мо, хату хабарҳои моро ҳамин кас менависанд. табиб бори дигар таърифу тавсиф карда рафт. дар бораи муллогӣ, гапдонӣ, аҳамияти қалами бурро ва қувваи он хеле гап зад, ки ҳамаи ин гапҳо ба бег тамоман маъқул шуда буд. алӣ бошад, аз шодӣ ба пӯсти худ намеғунҷид. бегоҳирӯзии юзбошиҳо, даҳбошиҳо, ҳамаи маслиҳатчиҳои холбута ҷамъ шуда дар суфа давр зада нишаста буданд. табиб ҳам дар болои чанд қабат курпачаҳои наве, ки болои ҳам андохта буданд, сарашро хам, ришашро қабза намуда дар муроқиба буд. холбута бо ҷамъомадагон нақшаи толону тороҷи навро кашид. қарор дода шуд, ки то фардо бегоҳӣ ҳамаро дам дода, баъд шабона ба қишлоқи ғончӣ ҳуҷум кунанд. онҳо поси шаб пароканда шуданд. барои табиб дар болои суфа, дар паҳлӯи холбута ҷойгоҳи баланде андохтанд. хеле дуртар аз суфа, дар пасхамии ҳавлӣ, табиб дасту рӯй мешуст ва хизматгори бой Ашур ба дасти вай аз офтоба об мерехт. онҳо дар ин вақт бо ҳамдигар пичирост зада сухан мекарданд.